салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra G Caravan ҳастай бародаро. солиш 99 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсалный, объем 1.6, коробкаш механика, ҳолаташ беҳтарин е бародаро. мошин айвагон гирифтагӣ, як даст қати гаштагиай, нав хадавоӣ кардагиай, мотораш 100% кор мекунад, задагӣ писдагӣ надора. мошин биягон камбудиай, фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 55,000 сомон мега. харидори аниқ боша бо арзон мешава. варианти алиширам ҳастай бародаро. касоне ки мошинхар ҳаст ё ки мошинаи алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯи экран занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Vectra A ҳастай ки бародаро камитар дар пурсидагӣ буданд. солиш 94 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин бензини холия, газа дидагӣ нестай. мотор коробка хадавоиш соз, писидагӣ надора бародаро. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 17,000 сомон мега. савдо ҳам дорад. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран метавонед ки занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навбатӣ ВАЗ 2107, солиш 97 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб е бародаро. мошина хаду ҷошта ва заводид мешавад. мотор коробка хадавоиш созай, нав хадавоиш кардагиам бародаро. 4 баллони навам дора. қарор дорад дар шаҳри конибодом. нарша 9000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдо мешавад. касоне ки аниқ харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навбатӣ бародаро BMW серия S ҳастай. солиш 2000, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 2.5, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин бародаро. нав мотор кардагӣ, кондитсионери нав задагӣ, сиденҳои лифт, хадавоиш 100%, 4 баллони 80%, задагӣ писидагӣ надора. мошин биягон камбудиай, фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 44000 сомон мега. харидори аниқ боша мега бия мошина бина, савдо мекунем назди мошинда. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Daiwa Nexi, солиш 94 сол, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. чихеле ки дар навор мебинед, мошин тоза бародаро, состояниш хубай, задагӣ писдагӣ надора. срочно сум дар коре, фурӯхтанаш дар кор мега соҳибаш. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нарша 18000 сомон мега. харидори аниқ боша айб пеш мега бия мошина бина, савдо мекунем назди мошинда.
касоне ки харидор ҳастед рақамро рӯй кунанда аз занг занед маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Дигар мошини мо бародаро Daihatsu Ко солаш 97 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов минивэн, объём 0.8, коробкаш механик, ҳолаташ хубе бародаро. Мошин бензини холӣ, мотор коробка ходовой созе, баллонош 60%, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат наршад 10 000 сомон мегӯяд. Маълумот касоне ки харидор ҳастед рақамро рӯй кунанда занг занед маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Имрӯз якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамахи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед хоҳиш мекунем ҳатман нобуда шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгириятон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.